тавре ки хонандагони азиз огаҳӣ доранд, моҳҳои ноябр декабр мо озмуни рейтинги 10 шахсияти машҳури ҷумҳуриро баргузор кардем. миёни онҳо вазири сол, хуб раиси сол, соҳибкори сол, блогери сол, ректори сол аз ҷумла ва миёни соҳибкорон Муршед Машрабов аз ҳама зиёд овоз гирифтанд. ин нишонаи он аст ки мавсуф дар ҷомеа дар байни мардум обрӯ ва эътибори зиёд доранд. худи он ки қариб 7000 нафар соҳибкор дар як бозор кор мекунад, ин нишонаи он аст ки ин шахсият барои ватан, барои меҳан, барои рушди соҳибкорӣ дар ҷумҳурии мо хизматҳои бисёр шоиста доранд. мо эшонро бо ин ғалаба табрик мекунем ва барояшон муваффақиятҳои тоза ба тоза таманно дорем. муборак бошад.